ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. Шахсоне ки мошинҳои фурӯшӣ доранд, дар ҳамин номер WhatsApp ё Viber равон кунед. Мо дар видеоҳои оянда пешкаши харидорон мекунем. касоне ки бори авваланд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайкгузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунанд, то ки якмин шуда видеои моро тамошо кунанд. ҷои реклама холӣ аст. марҳамат, ягон кас фирмаи худро реклама карданӣ бошад, ба ин номеро занг зананд, мо ба ӯ ҷавоб мегӯем. курси имрӯза 1000 рубли русӣ, 141 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза бародаро 13 мошини фурӯшиаи беҳтарин мошиноай. дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои бедашноми худро нависед. бародаро, аз тарафи шумо чанд қадар дастгирӣ зиёд шавад, ҳамон қадар видео тез пешкашатон мегардад. инак мегузарем ба видеои имрӯза. якум мошин Lada Priora, соли бароришаш 2011, объем мотори 1.6, коробка механик, задагӣ пусидагӣ надора бародаро, 8 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 32000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 227000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. бародаро, дастгириро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои бедашноми худро нависед. дуюм мошин ВАЗ 21012, соли бароришаш 2004, объем мотори 1.616, коробка механик, бензин, газ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархи ин мошин 12500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 88600 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. сеюм Nexi Daewoo, соли бароришаш 1996, объем мотори 1.6, коробка автомат, бензин, газ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Художанд. нархи ин мошин 16000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 113000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошин Opel Astra Caravan Простой, соли бароришаш 1997, объем мотори 1.6, коробка механик, бензин, газ, ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи ин мошин 25500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 180800 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
پنجم ماشین BMW 520 سالی برارشش 1994 ابیو موتور د коробка механик бензини холӣ ҳар чори дарош электропакета ҳуҷҷатош 1 сола мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа. нархи ин мошин 38000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 269500 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. шашум дайву леганзе соли бароришаш 1998 абиё мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархи ин мошин 11000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 78000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошин форд мустанг соли бароришаш 1996 абиё мотор 3.8 коробка автомат бензини холӣ мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи ин мошин 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 71000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошин опел хетчбек соли бароришаш 1996 абиё мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ 10 моҳа ҳуҷҷат дора. мошин 10 моҳа танировка дора. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи ин мошин 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 248000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. нӯҳум мошин шевролет ласети соли бароришаш 2004 абиё мотор 1.6 коробка автомат бензини холӣ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи ин мошин 25000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 177000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед.
دهم ماشین Toyota Corolla 1 соли бароришаш 2000 авио мотор 1.6 коробка автомат бензини холӣ ҳуҷҷатош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи ин мошин 45000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 319000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. алишам мешавад ба ягон астраҷие ки солаш 2004 бошад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. 11 ماشین Opel Hatchback соли бароришаш 1997 авио мотор 1.6 коробка механик бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин худаш дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудакӣ. нархи ин мошин 26000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 184000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад бародаро. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. دوازدهم ماشین Opel Vectra соли бароришаш 1992 авио мотор 1.6 коробка механик бензин газ ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун. нархи ин мошин 15000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 106000 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед. 13 ماشین Lada Priora соли бароришаш 2008 авио мотор 1.6 коробка механик бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Россия Владимирская област город Кирдач. нархи ин мошин 150000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 21150 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар Тоҷикистон бошад. телефонҳо барои маълумот дар рӯи экран. марҳамат занг занед.